Пирме ҳами таксиҳои чортаяка мегум, сози бачидиян. Инами бахтовар Наврӯза бугӯ, дар мошиншон мешинӣ, мегӯи: «Ҳай ки», мега: «Гиҷо ҳай кинум?» Охир ҳами раҳа намедонӣ, гиҷо такси чӣ мешавад. Даи Америкара модам будае. Ақрам як, ақрам як, хушрӯ нигоҳ ки бо ягон паранда нарина. Султон, ҳами бутерброд тоҷики два штук. Бовар ки чоям ранги овае. О, майдакиёи Абдурозиқ, как ты? Эё, Султон, занг за прораба буки, мотор пиздец делал. Болши бугу, дуд ниброварданак. Запах нету. Ҳами бензинои 95 дура ёки 92? Очаҷон, духтари ҳамсоярам хе мешуме. Юнус, вирус, Исман, Сомон, Қурбон, Сорбон. Тохта, тохта, бір ҷир. Эйо, Мараков, ё. Тануш. Ох. Эй, ара менга қара, сен как дела? Шумо мардак нестен, шумо мардак бошен, гу дая калуи қаго, дая тарелкаи қа хлеби сиёҳ меорем. Шикаму майгишнагӣ кампоҳот шикалат мевагӣ гуфте. Бе ягон катагӣ намарам омадам. Юқанқа! Гӯш ки, Султон, ман занг задам, короче, устоди гӯ ай хитои мо дар Олтон рой кард. Да это китайский, я не кушаю. Да пад, это не китайский, это полуоригинал. Ай, тануш, ай. На хапиш пад нав гирера бас кадум. Чӣ гап, ай, бой хеле рэпзан шудем, рэп хонда. Э, ти либосои мара гуфтеси? Либосо ма элеган хидам, гигант мехонум андеграунд. Э, худо бигира, ту бо репериста сари данги қуруд надори ягон буруд, ози мехӯри ягон гуруд. Э, ҳайвони резка метарсони, ман уже сараш додум. 54, 24, 34, 74, 95. Э, хитои ҳисоб нака, охи бихе мара бардор, ки ман ақл пақл надорам, задан мегирам. Кароматулло, Раҳматулло, Исматулло, Ғайратулло, Маҳмадулло, Ибодулло, Шамсулло, Сайфулло, Убайдулло, Зубайдулло. Ҷон, бовар кам, қаёдат кардам, ки да як рӯз се буруг алиш мекунам. Фас фас рафтеста, бовар мекунӣ? Ошиқ шидам, ошиқ.